салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 23-юми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. охири мавсим ки шуд, ҷаззобияти рақобатҳо дар лигаи якум шабеҳи интригаи премер-лигаи Англия мешавад. мисли мавсими қаблӣ пеш аз анҷоми давр ҳоло дастаҳои шонсдошта зиёд аст, яъне муддаиён барои роҳёбӣ ба лигаи олӣ кам нестанд ва фосилаи имтиёзҳои дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа иҷоза ба он медиҳад ки мо ҷаззобтарин бархӯрдҳоро тамошо намоем. ҳоло бо ҳисоби математикӣ 5 дастаи аввал имкон доранд барои роҳхати лигаи олӣ мубориза баранд. аммо ин аз натиҷаҳои дастаҳои ҳулбук ва парвоз вобастагии калон дорад. мутмаинан гуфта метавонем ки ҳулбук ва парвоз бо ин сурате ки доранд ба ҳеҷ ваҷ бозиҳои муҳими худро ба дигарон ҳадия намекунанд. аммо се дастаи баъдӣ низ ноумед нестанд ва муборизаҳои худро идома медиҳанд. ба сегонаи умедвор киҳо ворид мешаванд? дастаҳои моҳир, шодмони ҳисор ва сомони данғара. хулас пушти ҳамин муборизаҳои беамон рақобатҳои даври 23-юм аз шадидтарин бархӯрдҳое буд ки мухлисон тамошо карданд. дар ин нашри барнома фарохтар ҳарф мезанем. бозии марказии даври 23-юми ин рақобати дастаҳои ҳулбуки восеъ ва сомони данғара буд. шояд ба он хотир бозии муҳим буд ки сомони данғара дар аввалин мавсими худ муқобили дилхоҳ дастаҳои чемпионат рақобатҳои арзанда нишон медод ва шояд аз зумраи он тимҳое буд ки тавони шикаст додани дастаҳои пурқувватро дошт. бозӣ дар хонаи ҳулбук ва сомон дар меҳмонӣ воқеан бозии арзанда нишон дод. ҳар дуи дастаҳо шояд аз якдигар ҳарос доштанд ки дар аввал як бозии прагматикиро ба миён гузоштанд ва баъдан ба бозии васеъ гузаштанд ки дар ин лаҳзаҳо ҳардам мухлисон аз ҷой бар мехостанд. бозии хеле пурсуръат буд ва футболбозони ҳар ду тараф имкониятҳои зиёди голзанӣ доштанд. аммо ба қавле респекти алоҳидаи мо ба муҳофизатгарони ҳар ду даста ки ҷолибтарин ҳамлаҳоро ба қавле вайрон карданд. дар мавриди ин бозӣ Дилшод Назирмаҳдов нақл мекунад. бозии марказии даври 23-юми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дар дербии минтақаи Кулоб бо иштироки дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ ва сомони ноҳияи данғара баргузор шуд. ҳар ду даста дар соли ҷорӣ барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ талош варзида истоданд ва зиёда аз 4000 мухлисон дар дидори имрӯза иштирок карда дар иҷрои ҳар ду даста бозии ҷаззобу зеборо тамошо карданд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон ва садо додани суруди миллии тоҷикистон довари дараҷаи байналмилалӣ Наврӯз Воҳидов ба ин майдондорӣ ҳусни оғоз бахшид. агарчи дастаи сомони ноҳияи данғара барои дарёфти медалҳои нуқраи лигаи якум дар соли 2024 рақобатҳоро идома дода истода бошад ҳам, пас соҳибони майдон дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ бошад. дар соли ҷорӣ аз ҳарвақта дида барои дарёфти медалҳои тилло ва яке аз роҳхатҳои мустақими лигаи олӣ наздик буд. дар нимаи аввали бозӣ соҳибони майдон дар чандин ҳолат ба задани гол наздик буданд, вале зарбаҳои охирин аз ҷониби ҳамлаварони даста чандон дақиқ иҷро нашуда, ҳамин тариқ дарвозабонҳо низ имкон надоданд ки ҳамлаҳо ба гол анҷом ёбанд. дастаи сомони ноҳияи данғара бошад дар ин дидор дасти кам 3 маротиба барои кушодани ҳисоби бозӣ наздик буд, вале дар ин ҳолатҳо низ ҳамлаварони даста то андозаи кофӣ кори худро дуруст иҷро карда натавонистанд. ҳамин тариқ нимаи аввали майдондорӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн басод ҷолибу ҷаззоб ҷараён гирифта, дастаҳо ба задани гол шарафёб нашуданд. дар нимаи дуюми дидори имрӯза бошад боз ҳам ҳар ду даста бозии ҳуҷумкорро пеш гирифта, ҳай ҳам ба кушодани ҳисоб дар бозии имрӯза наздик буданд. ниҳоят голи аввал дар ин майдондорӣ аз ҷониби соҳибони майдон ба ҳадаф расонида шуд. баъди зарбаи дарвозабон Шоҳин Ҷалилов туп ҷониби дарвозаи рақиб равона шуд ки дар ин ҳолат ғайри чашм дошт. Хайриддини Турахон тавонист ки аз байни муҳофизатгарони дастаи сомон голи нахустини дидори имрӯзаро ба самар расонад. имкониятҳои дастаи ҳулбук баъди ин гол дар назди дарвозаи ҳариф бештар шуд ва онҳо метавонистанд ки боз ҳам дарвозаи рақибро рахна намуда ҳисоби бозиро афзун намоянд, вале дастаи сомон тавонист ки як ҳуҷуми барқусор аз ҷониби чапи майдон оғоз намуда бо партофти зебои Собирҷони Муҳаммадҷон ҳамлавари марказии меҳмонон Хайрулло Қодиров бо голи задаи худ ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуд. гуфтам ба маврид аст ки дар бозии имрӯза ҳеҷ яке аз дастаҳо мағлуб шуданро намехост ва барои ғолиб омадан воқеан ҳам бозии зебо ва арзанда ва ҳуҷумкорро барои ҳаводорони худ намоиш доданд.
доданд. Дар қисматҳои охири дидори имрӯза бошад, дастаи Сомон метавонист ки боз ҳам ба дарвозаи худ гол сар диҳад, вале зарбаи ҳамлавари дастаи Ҳулбук Зарҳалшо Акрамов ба тири дарвоза расида ба майдон баргашт. Ҳамин тариқ дидори марказии даври 23-юми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Ҳулбуки ноҳияи Восе ва Сомони ноҳияи Данғара бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида, ҳарду даста як имтиёзиро ба даст оварданд. акнун дар даври навбатӣ дастаи Сомон дар майдони худ дастаи Исфараро қабул мекунад. Ҳулбуки ноҳияи Восе бошад дар даври навбатӣ озод буда, бозии баъдиашро дар даври 25-ум бо дастаи Душанбе 83 дар сафар баргузор хоҳад кард. дастаи Сомони ноҳияи Данғара хело тайёриҳои ҷиддӣ хати омадагӣ буд, ба хотире ки дастаи Ҳулбук беҳтарин дастаи Лигаи Якуми ана ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. хай дар баробари бозии хуб ба якдигар нишон додем, хай бад нест. натиҷа як холам ба даст оварда бошем ҳам мо розием, ба хотире ки дастаи пурқувват аст. мо дар пеш се бозии дигар дорем, хело бозиҳои сахт аст. кӯшиш мекунем ки қатъи бачаҳо натиҷаи беҳтарин ба даст биёрем ки сазовори ҷои сеюм насибмон бигарда беҳтарин, ба хотире ки бори аввал якум сол шид Сомони ноҳияи Данғара дар якум лига иштирок мекунад. аввало саломи худро ба мухлисон даста мерасонам ки роҳи дуру наздик нагуфта омада командаро дастгирӣ мекунанд. имрӯз дерби минтақаи кӯло буд. бозӣ барои Ҳулбуки Восе ҳам бозии бисёр ҳам даркорӣ буд, барои мо ҳам барои ишғоли ҷои сеюм бисёр ҳам бозии лозим буд. ҳамин тавр бозӣ хеле пуршида гузашт ва дӯстӣ ғалаба кард. аввало раҳмати худро ба роҳбарияти даста, ба бозингарони даста, инчунин дастаи Ҳулбуки Восеро табрик мекунам. хай имрӯз ба ҳама маълум буд ки бозӣ яке аз бозиҳои мушкилтарини командаи мо буд. ҳарчанд ки мо дар хона ҳам қабул кардем, вале дастаи Сомон ҳамаи он қуввашро барои ин бозӣ хеле тайёрии сахт дида буд, ҷиддӣ. хай бозӣ шуд, ҳамин хел бозии дуранг. дар оянда фақат мақсад барои бурдан ва ғолиб баромадан, дигар роҳ нест. дастаи Парвоз рӯзҳои охир бо ҳисобҳои калон муқобили дастаҳои дигар ғалаба мекунад. баъди Исфараро бо ҳисоби 6-0 ва Сарҳачиро 8-0 мағлуб кардан, гуфтем акнун навбати дастаи Сардор аст ки не, дастаи навкор аз шаҳри Турсунзода воқеан дар сафар тими Парвози воҳимаро ба танг овард. аммо хати ҳамлаи ин тим мисле ки андаке мушкилӣ дорад. ин мушкилии тими Сардорро қариб ки 80% тимҳои ҳам Лигаи Якум ва ҳам Лигаи Олӣ доранд. гап сар ин аст ки чандин фурсатҳои хуб доштанд, аммо гол зада натавонистанд. дастаи Парвоз бошад ин мавсим қариб ки дар хати ҳамла мушкилӣ надорад ва беҳтаринҳоро ҷалб кардааст. Асадбек Ҷурабекзода, Ҷаҳонгир Алиев, Муҳсин Рустамзода ва Алинур Ниёзбеков аз зумраи он бозингароне ҳастанд ки дар голзанӣ ҳамто надоранд. аз ин рӯ дар ин ҷода Парвоз андаке сахттар буд. акнун дар бозӣ чанд гол шуду ки ғалаба кард, ҳамкоронамон шарҳ медиҳанд. дар даври 23-юми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ва тимҳои Сардори шаҳри Турсунзода ва Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд андари майдон шуданд. рақобат дар майдони Талко Арена сурат гирифт ва натиҷаи бозӣ ба нафъи бозингарони Парвоз хотима ёфт. аз оғози рақобат футболбозони дастаи Сардор идораи тӯбро ба зиммаи худ гирифтанд ва дар дақиқаи даҳум аз иштибоҳи ҳарифон истифода бурда голи аввалини дидорро ба ҳадаф расониданд. ҳамин тавр дигар рафти рақобатро меҳмонон идора мекарданд ва чандин фурсатҳои хуби голзаниро пайи ҳам аз даст медоданд. баъдан дар як фурсат футболбозони дастаи Парвоз ба ҳуҷум гузаштанд ва Асадбек Ҷурабекзода бо дарвозабон 1-1 баромад, аммо суръаташ камӣ карду ба тӯб расидан натавонист. боз ҳам фурсати навбатӣ барои футболбози мазкур ба миён омад ва боз ҳам Асадбек Ҷурабекзода бо услуби зебое мехост тӯбро дохили дарвоза кунад,
аммо туп ба пояш дуруст нарасид. дар як ҳолати дигар бозингари Парвоз Сорбун Афғонов аз пой афтонида шуд ва довар ба дарвозаи дастаи Сардор зарбаи стандартӣ таъин кард. ҳарчанд бозингарони Парвоз зарбаи хеле хуб ба кунҷи дарвозаи Сардор равон намуданд, аммо дарвозабони ин даста Зафар Баҳруллозода касбан аз уҳдаи баргардонидани он баромад. хулас дар қисми аввали дидор дигар бозингарони ягон даста ба задани гол даст наёфтанд. дар қисми дуюми рақобат бозии ҳардуи дастаҳо баробар сурат мегирифт. ҳуҷумҳои паёпаи меҳмонон ва як аз аксулҳуҷум истифода бурдани бозингарони Сардор минбари мухлисонро ба пой мехезонид. футболбозони дастаи Парвоз чанд маротиба наздик буданд ки ҳисобро баробар намоянд ва дар ниҳоят дар дақиқаи 52-уми дидор Алинур Ниёзбеков аз партофти ҳамдастаҳояш истифода бурду ҳисобро баробар намуд. баъди гузораи 10 дақиқаи дигар аз голи аввалини дастаи Парвоз дар ниҳоят Асадбек Ҷурабекзода аз як партофти на он қадар қулай тавонист тӯбро дохили тури дарвозаи дастаи Сардор намояд. ҳарчанд Асадбек баъди ин гол боз имконияти ҳисобро 3-1 намудан дошт, аммо дар ҳолати 1-1 аз уҳдаи задани гол набаромад. бигӯям 15 дақиқаи охири рақобатро пурра бозингарони Сардор идора мекарданд, хато намекунем. онҳо зуд ба дарвозаи дастаи Парвоз наздик мешуданд, вале ба задани гол даст намеёфтанд. ҳамин тавр ҳисоби рақобат 2-1 ба нафъи дастаи Парвоз хотима ёфт ва ин даста мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа мустаҳкамтар намуд. Сардор бошад баъди ин шикаст ба мавқеи 11-уми ҷадвали мусобиқа фаромад. бозии дигар ин миёни тимҳои Сарҳачӣ ва Моҳири Ёвон буд. тими Сарҳачӣ баъди бо ҳисоби 8-0 шикаст хӯрдан шӯхӣ карда гӯям ҳоло ҳам ба худ наомадаанд. Моҳир бошад ин мавсим хеле пурқувват аст. аз ин рӯ бозии сафарии дастаи Сарҳачӣ дар ноҳияи Ёвон он қадар бобарор нашуд. аз нигоҳи тактикӣ дастаи Сарҳачӣ ягон камбудӣ надошт, аммо бозингарони Моҳир фурсатҳои худро самаранок истифода бурданд. ин рақобат ҳам аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд ва Дилшод Назирмадов дар ин маврид сӯҷаи дигар омода кардааст. дар даври 23-юми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ дар майдони худ дастаи Моҳири ноҳияи Ёвонро қабул намуд. бояд гуфт ки ин бозӣ барои ҳарду даста ҷиҳати беҳтар намудани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқа муҳиму тақдирсоз арзёбӣ мешуд. дастаи Моҳир ки имсол барои нишонҳои биринҷии Лигаи Якуми мамлакат талош меварзад, тавонист ки дар муқобили дастаи Сарҳачӣ бозии ҷолибу зебо нишон диҳад. дастаи Сарҳачӣ низ дар созмон додани лаҳзаҳои ҷолиби голзанӣ аз рақиб камӣ надошт ва ин даста низ барои ғолибият ба майдон омада муқобили пешсафи Лигаи Якуми мамлакат арзанда рақобат намуд. голи аввал дар бозии имрӯза бошад аз ҷониби беҳтарин нишонзани Лигаи Якуми мамлакат Шоҳин Боев дар нимаи аввали майдондорӣ ба ҳадаф расонида шуд ки ӯ бо сар ин тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. ҳарчанд дар ин қисмати бозӣ ҳолатҳои голзанӣ барои дастаи Сарҳачӣ низ бисёр буд, вале ҳамлаварони дастаи соҳибони майдон аз имкониятҳои худ истифода карда натавонистанд. нимаи аввали нерӯсанҷӣ байни дастаҳои Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ ва Моҳири ноҳияи Ёвон бо ҳисоби 0-1 бар нафъи дастаи меҳмонон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад, боз ҳам мухлисон дар иҷрои ҳарду даста бозии ҷолибу диданиро тамошо карданд. дар дақиқаҳои 70-уми бозӣ бошад, баъди як ҳуҷуми созмондода аз ҷониби ҳамлаварони дастаи Моҳир, ниҳоят Авазхон Қамчинов партофти Шоҳин Боевро ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро 2-0
зоҳир намуд. ҳарчанд футболбозони дастаи сарҳадчӣ эҳтимолияти аз ҳолати нобозӣ задани голро ба довар мегуфтанд, вале голи задаи моҳир ҳисобида шуда довар ба идомаи бозӣ ишора мекард. ҳамин тариқ дастаи сарҳадчӣ дар бозии навбатии хонагӣ ба бохт дучор шуда. меҳмонон дастаи моҳири ноҳияи Ёвон аз ин бозӣ 3 имтиёзи навбатиро ба даст оварданд. мо бо дастаи Исфара дар бозӣ кардем, дар он бозӣ мо мағлуб шудем ҳисоби 2-1. ҳамаи бозигарон бояд дар ин тамринҳо ба хулоса омада ки тайёрии нақш дида дар бозии оянда, дар ҳамин бозие ки имрӯз кардем ба як хулоса омада бозӣ тамоман дигар шуд. аз ҳамин сабаб бозӣ ба ҳисоби 2-0 ба фоидаи мо шуд. бозии имрӯза қариб ки қувваҳо баробар буданд ва нарасидани якчанд бозингари мо ки дар ҷароҳат буданд ба майдон баргашта буданд, лекин қадар бозишон хуб нарафт ва мо ӯро аз майдон гирифтем ва набудани бозингарои асосӣ ба мо имрӯз камтарак мушкилӣ овард ва дар дастаи ҳариф ба мо ғалаба кард. дар қисми аввал моментҳои қариб ки 100% буданд ва муҳофизатгари дастаи моҳир тӯбро аз даруни дарвоза баровард. агар ҳамун голи мо ки гол мешид, мумкин бо бозӣ ранги дигар мегирифт, бо бачаҳо камтар бозишон бо дигар мерафт, вале афсӯс ки мо ба дарвоза тӯб дохил нашуд. бале мо як 4 бозии худро ба ғалаба анҷом ёфтем. Баъд пас аз ӯ дар якчанд бозии охире ки мо дастаи парвоз доштем, аз он ноком шудем. новобаста аз ин мухлисони мо нигоҳ накарда ки мо ба кадом ҳисоб ба бохт рӯбарӯ шудем ва имрӯз чӣ хеле ки шумо шоҳид будед, майдон пур аз мухлис буд. ман якум рӯз хеле мухлиси бисёрро мебинам дар ин майдон. азо раҳмати калон ба мухлисон ки новобаста мо дар кадом ҳолатем, дар кадом чӣ хел бозием омада дастгирӣ мекунанд ва миннатдории худро ба мухлисони даста мерасонам. баъд ваъда метем ки бозии оянда як 3 бозӣ дигар дар пеш дорем, бозии хубишон метем. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба рақобатҳои дигари даври 23-юми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ки ба чӣ натиҷа анҷом ёфтанд. чӣ гуна ки гуфтем, дастаи сарҳадчӣ дар сафар бо ҳисоби 2-0 аз моҳир шикаст хӯрд. дастаи Исфара бошад дар майдони худ дастаи Саройкамарро қабул кард ва бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. дастаи Файзкам бошад бо дастаи Сараз мусовӣ 0-0 вохӯрӣ карданд ва дастаи Сардор чӣ гуна ки гуфтем дар сафар аз дастаи Парвоз бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд ва дастаи Ҳулбуку Сомон бозиро 1-1 мусовӣ намуданд. дастаи Душанбе бошад дар майдони худ дастаи Ёқудро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. ҳоло то анҷоми рақобатҳои мавсими имсолаи чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум вақт ҳаст, вале феълан дастаи Ҳулбуки Восай бо 56 имтиёз мавқеи аввали рӯйхати мазкурро моли худ кардааст. дастаи Парвоз бошад дар ҷадвал бо 50 имтиёз дар мавқеи дуюм эстад ва дастаи Моҳир бошад бо 38 хол дар ҷои сеюм аст. дастаи Шодмони Ҳисор ки 2 давр қабл ба чоргонаи аввали ҷадвал баромад, феълан бо 37 имтиёз дар мавқеи чорум ҷойгир аст. дар тахонаи ҷадвал дастаи Исфара бо 15 имтиёз меистад ва дастаи Файзкам бошад дар охирин хонаи ҷадвал бо 13 имтиёз қарор гирифтааст. бозии ояндаи даври 24-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат мегирад. дастаи Сомони Данғара дар майдони худ дастаи Исфараро қабул мекунад ва дастаи Саройкамар бошад дар майдони худ дастаи Душанберо интизор аст. дастаи Ёқут бошад дар майдони худ бо дастаи Сарҳадчӣ мубориза мебарад ва дастаи Сардор бошад навбат дар сафар муқобили дастаи Моҳир бозӣ мекунад. дастаи Парвоз бошад дар майдони худ дастаи Файзкандро қабул мекунад ва дастаи Сараз дар майдони худ бо дастаи Шодмон мубориза хоҳад буд. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки дар такя ба рақобатҳои даври 23-юми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум омода гардид. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.